Ман дӯстон, бо якта барои шумо Сантафе соли 2014 вагонный. Ветлои Сантафе бошам, мана маълумот кунитон. Имрӯз рӯзи Сантафе бас. Сасани балон, диска балон наҳпана, мошинча рангашам кимчихе необычный, дӯстон, мана. 160 000 сомон, боз муомила мешавад. Ҳама документош ҳамаш. Документош 100% ҳамаш. Дӯстон, дохили салон чор электронӣ, донечои бакевинки электронӣ, полный наворот нам, дӯстон. Панорамаш набаст, мана салонот топ тоза, коробка автомат, монитор. Мана боҷзиёша, мана мошин мефаҳмдиго, бинитон, марҳамат кунитон, бо маъқул шавад, биёитон мошин бозори Хуҷанд, ба пула бӯхча кара, мультирул. Даро отпечатка. 60 000 сомон футосиам, мана мошин боз муомила мешавад. Документош ҳамаш 100%, дӯстон. Телефон барои тамос 92 764 22 21, занг занитон, мана боз маълумоти бештара гиритон. Ман дӯстон, мошин авти мо Toyota Vitz, соли барориш 2008, инам автомат, мотор 1.3, сӯзишворӣ бензини холӣ, дӯстон, мана мошин топ тоза. Хе сарафи наваяш нест аст, дӯстон. Ҳама сасони 100%, ани сасони диска балон дар ҳол. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дароз бесключевой дост, отпечатки кимчихе, дӯстон. Чор электроойна. Салонҳо сабз сафед, коробка автомат, монитор, мантифон, кондитсионер ҳамаш ҳай, дӯстон. Мантифонош хонда истодааст. Ман дӯстон, нархши 65 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои тамос 11 992 05 00, занг гиритон, боз маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин гиритон. Мошин бозори Хуҷанду биёитон ё ин ки ҳамиҷанда любой намуди мошин ҳамина, дӯстон. Мошин авти мо Хонда CR-V, соли барориш 2011. Қаду қомата бентон, дӯстон, любителои CR-V бошон, марҳамат кунитон. Мотор 2.4, сӯзишворӣ бензин кеди, дӯстон, бензини хоб холӣ. Ана сахсан диска балон наҳпана, дӯстон. Документҳо ҳамаш 100%, утилизация, техосмотр ҳамаш айнани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Лайка фаромӯш намекунед, дӯстон, дастгирӣ канда накунедтон, видеои то охир тамошо кунед. Мана, дӯстон, дохили салон чор электроойна, сидениҳо топ тоза, коробка автомат, монитори калон, мантифон, кондитсионер ҳамаш ҳай, дӯстон, мультирули дутарафа. Ман дӯстон, нархши 140 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Мошин бозори Хуҷанда қарор дорад. Успеть кунитон, биёитон, аз наздик дидан, маъқул кара гиритон, дӯстон, лайка фаромӯш накунитон. Ман дӯстон, мошини мо Opel Zafira B, соли барориш 2009, ранг серебро, мошин топ тоза, оначаош тонировка намедонам, документош ина, ойнаош ҳами нестми, сасани диска балонош дар ҳолати хуб. Дӯстон, дохили салон, салоно топ тоза, коробка механика, монитори калон, мантифон, кондитсионер ҳамаш ҳай, дӯстон, пробегаш 150 000, мультирули дутарафа. Ман дӯстон, сӯзишворӣ газу бензин ҳамаш 100%, документо, утилизация, техосмотр ҳамаш ҳай, дӯстон, 100% солона. Нархши 100 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои тамос 11 992 05 00, занг гиритон, худо хоҳад, боз муомилаи нағз мешавад. Ин навбати мо Хундай Аванте, соли барориш 2014, вагонный. Дар қаду қоматша бинтон, ранг сабз сафед. Мотор 1.6 сӯзишвори бензини хоп холӣ. Ман дӯстон, документҳо ҳамааш солон, автоматизатсия, техосмотр ҳамааш 100%. Мотор 1.6 бензини холӣ. Боз аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман дӯстон, дохили салон 4 электроина, ду тоничои бекемики электрон дӯстон. Салонҳо топ тоза, коробка автомат. Бонҷанда як гила баҳоша. Мош мефаҳмӣ, го фаҳмитон, мултирол бас теппи сар бо люкам дорад дӯстон. Документаш ҳамааш 100% салона дӯстон. Нархша 110 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои тамос 11 992 05 00 занг занитон. Маълумоти бештар ахду соҳиби мошин гирифтон дӯстон. Дӯстон, мошин навбати мо Hyundai Santa Fe, соли барориш 2014. Ранг сабсафед, мотор 2, сӯзишвори дизел дӯстон. Любителои Santa Fe бар маълумот медон, сасани диска балон наппанав. Тоза, ягон хел проблема, айб задагӣ, чаққа маққад нест дӯстон. Любителои Santa Fe маълумот медон, 170 000, боз муомила мешавад. Ман даро отпечатка. Чор электр. Нутоничои бекеминки электронный дӯстон. Салонот топ тоза, коробка автомат, кузовшан кораш нест, монитори, монитор, магнитофон, кондиционер, мультирол мана. Бо бентон мана як гала функсияҳошай. Мошин мефаҳмдиго. Маълумот кунитон, гиритон, ин скотчам шумо подарка. Қайси дӯстон, мана тепи сар панорама. Полностью. Ман дӯстон, нархши 170 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои тамос 92 764 22 21 занг занитон. Маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин гиритон дӯстон. Ман дӯстон, мошин навбати мо Range Rover Sport, мотор солаш 2006. Ман дӯстон, ранг сип сиёҳ, сасан диска балон. Ман дӯстон, диски ҷошо бинитон, мошине. Солаш 2006, мотор 3 дизел. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 125 000 сомон, боз муомила мешавад нархаш дӯстон. Range Rover солаш сали километр дако бошад. Маълумот кунитон. Дохили салон, салон тоза дӯстон. Кимчили ваҳошан наворотоша мана мошин нағз медонистико бенитон. 125 000, боз муомила мешавад дӯстон. 25 000 сомон, боз муомила мешавад дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем, мошин бозори Хуҷандро марҳамат мекунем ё ин ки па номери телефон занг зада маълумоти бештаре гиритон. 11 992 05 00 занг занитон, боз муомила мешавад. 125 000 сомон. Ман дӯстон, бо якта Opel, соли барориш 2008, коробка автомат, мотор 1.9 дизел. Любителои Зафира бошдан марҳамат кунитон. То охири видеои тамошо кунитон, диска балон дар ҳолати хуб. Мана ин намуд аз қафои мошин, ранг серебро, мошин чаққа паққа задагӣ не, топ тоза короче дӯстон. Мана. Мана дохили салон. Сиденьяшон бо болишчаҳошай. Салонҳо топ тоза, коробка автомат, монитор, магнитофон, кондиционер, қоидавӣ. Пробегаш 299 000. Мултирол бас бо дӯстон мана. Биёитон, любителои Зафира бебошон марҳамат кунитон мошин бозори Хуҷанда. Ман дӯстон, нархша 80 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Ҳама документҳои 100%. Солона мана. Ба номери телефон занг занитон, боз маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин гиритон. 11 992 0500 занг занитон, бо худохоҳад муомила мешавад. Андерсон мошин навбатимо Kia K5, соли барориш 2013. Ин состояние моторҳои мошин: мотор ду, сӯзишворӣ бензин, ранг саф сафед. Дӯстон, мошин топ тоза, дар ҳолати хуб. Ма, дӯстон, состояние балонҳо, диска балон наҳпанав, дӯстон, дар ҳолати хуб. Документҳо ҳамаш ҳаймаи намуд аз қафои мошин, утилизация, техосмотр, оинаҳои сиёҳ, ҳама буду балош будааст, дӯстон. Ман, дӯстон, чор электрони, дуто инчои бекабинка қалб мешавад. Салонҳо топ тоза, коробка автомат, старт-стоп, монитор, магнитофон, кондиционер, печка, мультируль, полный наворот, дӯстон, Т50, полный панорама басбо. Сиденьяҳо лифт. Нархши 110 000 сомон футосиам, боз муомила мешавад. Мошин бозори Хуҷанду мебитон, мана, савдо карда, нархи дастрасба мегиритон. К5 биёитон, успеть кунитон, мошини тозаи даст метон. Ман, дӯстон, ки па номери телефон занг зада, маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин мегирем. Телефон барои тамос 92 72 32 02. Занг занитон, бо маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин гиритон. Дӯстон, 110 000 сомон, боз муомила мешавад. Топ тоза, мошини тозаи аз даст метон, полный, ҳама документҳош 100%. Ман, дӯстон, бо якта барои шумо Сантафе, полный наворот, солаш 2014, вагонный, ранг саб сафед, мошин полностью наворот. Дӯстон, сахт таъриф каросиан росми дурӯғ мерасасяни балонош, диска балон наҳпанав, мотор дуи дизел. Ин намуд автофои мошин, документҳо полностью ҳамаш 100%. Ман, дӯстон, чор электрони, дутоничои бекинги қалб меша. Салоно топ тоза, сиденьяҳо кожаный, коробка автомат, монитор, старт стоп, полный. Мена, худотон бенитон, дӯстон, мошин мефаҳм, нигоҳ боштон, марҳамат кунитон, бенитон. Т50, полностью панорама. Инҷанда бо ин чизеҳош ҳамина, мультируль басбо. 175 000 биёйтон, дӯстон. Мошини 175 000 сомон футосиам, полный, ҳама документҳош 100% солона. Дӯстон, биёйтон, любителои Сантафе, марҳамат кунитон, мошини навороташ бе, дӯстон.